салом мухлисони ҳамешагии барселона ва канали барса тж. тӯли 24 соати охир хабарҳои серсару садо атрофи бозингарони барса ба нашр баромаданд. Фати 99% бозингари брайтон гашт. рафтани ӯ ба жоау феликс роҳ мекушояд. барса ланглеро ба иҷора равон кард. ана хавӣ бошад канселоро дар тамринҳо интизор аст. ин ва дигар ҷолибтарин хабарҳои дастаи барселонаро имрӯз дар навори худ ба шумо пешкаш хоҳем кард. қабл аз ҳама хоҳиши ҳамешагии мо ки ба канали мо обуна шуда лайк зери ин навор гузоштанро фаромӯш насозед. дастгирии шумо ба пешравии кори мо кӯмаки калон мерасонад. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. баъзе аз манбаъҳои хабарӣ аз барселона менависанд ки омадани канселу ба каталония бо сабаби сари вақт нагузаштани маблағ аз ҷониби ширкати олмоние ки саҳмияҳои барса студиёро харидорӣ кардааст ба таъхир афтода истодааст. аз тарафи дигар он ширкат барсаро гунаҳгор дорад ки онҳо ба шартнома бандҳои иловагӣ ворид карданд ки монеа ба сари вақт ҳаллу фасл шудани қарордод шудааст. ба назар ин як чизи кӯчак метобад, вале ҳама хариди ояндаи барса дар бозори тобистона маҳз аз он маблағгузориҳо вобастагӣ дорад. агар даста маблағро сари вақт қабул накунад, пас гуфтан мумкин аст ки равзанаи гузариш барои барса ба анҷом мерасад. кансело дар интизори даъвати барселона аст ки ба бошгоҳ ҳозир шавад, аммо даста дар навбати худ ягон кафолат ба бозингар дода наметавонад. жерар ромеро менависад ки хави мехоҳад канселоро аллакай аз ҳозир дар тамринҳо бубинад. ин дар ҳоле метавонад амалӣ шавад ки даста кафолати пардохти маблағро ба дӯш гирад. аниқтараш президенти даста Жоан Лапорта бояд ба Ла Лига исбот кунонад ки даста метавонад ҷубронпулие барои сари вақт ба қайд гирифтани кансело пайдо менамояд. ҳолат дар ин бобат мукаммал аст. ё кансело имрӯз бозингари барса эълон мешавад, ё даста ду даст дар бинӣ мемонад. мегузарем ба бозингари навбатӣ Ансу Фати. вазъияти бозингар 360 дараҷа чарх зад. Фати ба қароре омад ки худро дар дастаи дигаре бисанҷад ва мавсими феълиро дар иҷора сипарӣ кунад. намояндагони футболбозро мехостанд ки дар Севиля бубинанд, аммо Фати қарор қабул кардааст ки ба дастае аз чемпионати Англия гузарад. баъди дастрас будани футболбозро фаҳмидан, яку якбора чанд дастаҳои премер-лига талабгори Фати гаштанд. нахуст Тоттенхем талош кард ки бо атрофиён ва худи футболбоз дар тамос шуда ӯро қонеъ кунонанд ки дар ҳайат барояш мавқеи доимӣ медиҳанд ва дар нақшаҳои оянда ҳатман ки шомилаш мекунанд. ана аз тарафи дигар бошад, дастаи Брайтон пешниҳоди расмӣ ба Барселона кард ки Фатиро барои як мавсим ба иҷора гирад. то он даме ки мо наворо омода мекардем, ин вариант ба ҳақиқат наздиктар буд ва онро Фабрицио Романо низ тасдиқ намуда қайд кардааст ки эҳтимолан барса ба пешниҳодҳои расмӣ назар карда қарор оиди Ансу Фати қабул мекунад. хулоса ин хабар расман тасдиқ шуданаш ғайричашмдош намегардад. рафтани Фати роҳи ба барса омадани Жоау Феликсро боз мекунад. ғайр аз ин рақами 10 даста низ барои истифода дастрас мегардад. хуб, чӣ илоҷ? Фатиро ин мавсим дигар бо пироҳанҳои нилнурӣ нахоҳем дид, аммо боварӣ дорем ки ӯ дар формаи беҳтарини худ ба хонааш бармегардад, чунки варианти харидорӣ кардани Фати дар шартномаи Брайтон қайд нашудааст. Клеман Лангле билохира ба худ дастае барои гузарондани мавсими ояндаро пайдо кард. ӯ низ ба чемпионати Англия рӯй оварда ба дастаи Астон Вилла ба иҷора равон карда мешавад. ба Лангле аз ҷониби дастаҳои испанӣ диққат бештар буд, вале худи футболбоз варианти ба мусобиқоти тези тунд гузаштанро интихоб кардааст. ин гузариш ба барса он қадар фоидаи калон намеорад. гап сари он меравад ки маоши футболбоз аз меъёр дида баландтар аст ва ба иҷора равон кардани Лангле танҳо 75% маоши футболбозро ба ӯҳдаи Астон Вилла мегузораду халос. бозингари дигаре ки соатҳои оянда оидаш хулосабардорӣ мешавад, ин Эрик Гарсия мебошад. Гарсия аз як тараф гӯё ба хави писанд аст ва ӯро раҳо карданӣ нестанд, вале аз тарафи дигар ба ин бозингар вақти ками бозӣ дода мешавад. рӯзҳои наздики Иниго Мартинес ба ҳайат шомил шавад, худо медонад ки Гарсияро дар кадом бозиҳо истифода мебурда бошанд. ба ин ҳимоятгар феълан Жирона диққат дода истодааст, вале барса агар раҳо шудан аз Гарсияро хоҳад, ӯро дақиқ фурӯхтан мехоҳад, на ин ки ба иҷора равон кардан. зеро аз ин роҳ даста на фоида мегирад,
наҳоят озод мешавад ки бемушкилӣ дигаронро ба қайд гиранд. Акнун агар хулосабардорӣ намоем, гуфтан мумкин аст ки Жоао Канселу ва Жоао Феликс як қадам баъд бозингарони Барселона мегарданд. Лангле ба Астон Вилла рафт ва Фатиро ваъдаҳои Брайтон қонеъ карда тавонист. Гарсия агар ба Жирона ирсол шавад, Маркус Алонсо дар даста боқӣ мемонад. Ана Абде бошад то моҳи январ барои вақти бозӣ гирифтан талош карда метавонад, зеро дар равзанаи трансферии зимистона Витор Роке аллакай бо чизу чорааш ба Барселона меояд. Бале, қариб ки ягон даста чунин ҳолати мукаммал надорад ва умедвор мешавем ки Хави аз пайи ҷобаҷогузории бозингарон хуб мебарояду Барса бошад барои ҳадафҳои худ устуворона мубориза мебарад. Ба ҳамин тамом дӯстон, пайгири канали мо бимонед то аз хабару навгониҳо сари вақт огаҳӣ пайдо кунед.